нафарҳое ки ба ҳайси бомпӯшӣ кору фаъолият мекунанд, баъзеҳо мегӯянд баъди 1 сол метавонӣ патент гирифта. Оведаи ҷойи зиндагӣ вақта мегӯянд ки то соли нав бару хона рафт. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Информатсияи нав кор барои муҳоҷирон. Бо диққат гӯш кунед, ҳатман лайк гузориро фаромӯш накунед. Нафарҳое ки мехоҳед донистанд аз Россия запрет дорен ё ки надорен, номери WhatsApp мебурад бинависонед, проверка депортатсия мекунанд. намояндагии вазорати меҳнат дар Федератсияи Русия барои муҳоҷирони тоҷик кор пешниҳод намудааст. Ин ниҳод рӯзи 4 декабр гуфтааст, кор дар муассисаи давлатии хадамоти шаҳри Москав буда барои корҷӯён доштани иҷозатномаи корӣ яъне ки патент ҳатмӣ мебошад. ба гуфтаи ин хабарнома, корфармо дар самтҳои зерин бо чунин маош коргар қабул мекунад. маоше ки ба кор қабул мекунанд чӣ қадар дар бар мегирад, бо диққат гӯш кунед. нафарҳое ки ба ҳайси бомпӯшӣ кору фаъолият мекунанд 105 000 рубл ва нафарҳое ки роҳрӯб мебошанд аз 85 000 рубл сар мешавад ва нафарҳое ки роҳсоз мебошанд ирам аз 85 000 рубл сар мешавад то 110 000 рубл ва инчунин нафарҳое ки ба ҳайси фарошӣ яъне санитаркагӣ машғул мебошанд аз 41 000 рубл сар мешавад то 50 000 рубл. намояндагии вазорат гуфтааст ки корфармо маошро дар як моҳ 2 маротиба бо имкони гирифтани мукофотпулӣ пардохт карда ҷойи хоб ва либоси кории кормандонро таъмин мекунад. яъне ин музду маоше ки мо гуфтем бо плюси ин коргароро ба ҷойи хоб ва ба либоси корӣ таъмин мекунад. ба гуфтаи ин манбаъ довталабон метавонанд барои дарёфти кор ба суроғаи шаҳри Москав, хиёбони Симферопол, хонаи 16, бинои 1 муроҷиат кунанд. яъне ки касе ки мехоҳад дар ана ҳамин мақсад ҷойҳое ки коргар кофтаистанд кору фаъолият бикунад, ҳамин адресе ки мо гуфтем мерем ба ҳамҷо муроҷиат мекунед ва суҳбат карда шуморо ба кор қабул мекунад. ин буд як информатсия аз ҷониби вазорати меҳнат дар Федератсияи Русия барои шаҳрвандони тоҷик. комментарияҳои шуморо хонда ба саволотон ҷавоб мегардонем. Бо диққат гӯш кунед. ширкати шифофармо дороҳои гиёҳиро ба шумо тавсия медиҳад. барқарорсозии қувват ва нест кардани простатит бо махсус дорӯи ватании мо бо номи паҳлавон. инчунин доруҳо барои баровардани риш ва барои каму зиёд кардани вазни шумо бо шифофармо бошед. мирзоев нависонда. салому алайкум акаи соргон. ака дар хона ду бародарем. додарам хизмат кард. агар ман тоҷикистон равам, маро ҳам ба хизмати ҳарбӣ мебаранд. бале, шумо 2 фарзанд ҳастен, 2 писар ҳастен, яъне ки як нафарат хизмат кардӣ, дигим нафарат аз хизмат озод нестӣ. як нафари дигар нависондае ки салому алайкум ака. бобом 15 сол пеш гузаштагӣ буд. ҳамон вақт хонае дар номи дадам кардам. хона худаш 10 солиқа. ҳозир мо 2 касем. ҳамун хонае тақсим карда даном мумкинем. айноми дадам бароварда мешавад. мақсад та амак дорум чанд солши дар Россиянд. ӯво даъво кунанд метавонанд хонае гирифта, дар ҳолате ки хона дар номи дадамай. бо тимболи мо худамон 2 касем. илтимос ҷавоб тӣ акаҷон. агар ки дарения мебуд ба номи падари ту, дар ин ҳолат мисол намешид. яъне дар ҳолате ки ба номи падари шумо ҳастай ва мабодои фарзандҳои дигарам ҳамо амакиёт мисол ё ки дигар мақсад занҳошам даъво кунанд барои гирифтани ҳаққи мерос, суд ҷудо мекунад. яъне ки ба мерос ҳуқуқ доранд. каримзода нависонда. салому алайкум ака. савол ҳамин. баъди соли нав оё депортҳо авф мешаванд ё ин ки не? дар ин мавзӯъ ҳозираш ягон информатсия нест бародари азиз. насиб боша информатсия кишид, мо видео карда мегӯем барои шумо. як нафари дигар нависонда. салому алайкум ака. моҳи апрел патент получат кардам. 3 моҳ кор кардам официально. уведомления мондам МВД. ҳамаш қоидави кор кардам. баъди моҳи июн тоҷикистон омадам. ҳозир моҳи декабр равам патент получат карда. баъзеҳо мегӯянд баъди 1 сол метавонӣ патент гирифта. не, яъне ки шумо официально кор кардем ва патент аннулирова шидагӣ набоша, метавонем бирем патент бигирем. баъди 1 сол дар ҳолате шумо метавонем патент гирифта ки патент аннулирова шида боша. агар як нафари дигар нависондай. ака чокадай, маззат нест, овозот гирифтай. бале, камтар гириф шидаем. не ки ҳазорон бо шукри худованд ба ҳамаш. худованд аз ибад накунад ва ҳамеша бояд мо дар ҳаққи якдигар мо дуогӯ бошем ки
тани сиҳат дошта бошем, умри дароз дошта бошем. Худованд ҳама мардуми тоҷика нигаҳбон бошад. Меҳробиддин нависондай: ака салом, ман граница перескат кардам, рафтам патент споридам, вақти получат кардам мегӯянд ки ту дар реестр. Ман бо ягон огоҳӣ наомадааст, на аз госуслуг, на аз Сбербанк. Кардаҳои Сбер кор кардистам, приложение амина ҳамаш зелёне, яъне ки кор кардистад. Оведаи ҷои зиндагӣ рафтам мегӯянд ки то соли нав баро хона рав, соли нав биё, ҳеҷ гап не. Шумо метавонед ки ба ҳамон МВД рафта муроҷиат бикунед, аз сабабе ки бо роҳи ошибкарам мешавад ки баъзе ҳолатода ном дар реестр меғалтад ва тафтиш мекунанд ки ошибка бошад, дар ҳақиқатан номи шуморо аз реестр мебарорану кору фаъолиятро давом медиҳед. Юлдошева нависонда: салому алайкум аки Солмон, ҳазор раҳмат ки дар Россия чӣ навигарӣ мешавад огоҳ мекунед. Зинда ва сарбаланд бошед, ташаккури зиёд. Халилов нависонда: салом брат, Россия аннулировать мекунад касе ки душаҳрвандӣ дорад. Як сухан мурад дар бораи ҳами аз байн рафтани душаҳрвандию аннулировать кардан, худо хоҳад дар барномаи дигар мо мефаҳмонем, интизор бошед. Дар ин масъала бигем ки чанд кас аллакай савол нависонда, як видеои алоҳида мекунем, мегем ҳамаша. Рабиев нависонда: акай Солмон, сози хубӣ, ман граница рафта будам, гости зада будам, кор кардам Москвада. ҳозир 3 моҳи ватан омадам, метавонам Москва рафта баъди 3 моҳи истодагӣ. Шумо вақте ки мигратсиони картаи гости доред, аввалан ки ҳуқуқ надоред дар Федератсияи Русия кор кунед ва вақте ки кор карден баромадед, мисол аз Россия 3 моҳ гузаштагии ҳозир, бале метавонед сафар кунед, лекин тибқи қонун агар бигирем амал кунед, 9 моҳ пас ҳуқуқ доред. Алихон нависонда: салом ака, илтимос ба ҳамин савол ҷавоб деҳ. Ман дар дигар шаҳри Россия зиндагӣ мекунам. Агар ба Россия равам, бояд чихел патент кунам. Пешакир раҳмат. Дар дигар шаҳри Россия зиндагӣ мекунӣ ва ба Россия равӣ, чихел саволта нафаҳмидем бародар. Мисол дар дигар шаҳр зиндагӣ мекунӣ, яъне дигар шаҳри Россияро дар назар дошта бошӣ. Мисол аз Питер ба Москва ё аз Москва ба Новосибирск. Яъне шумо дар ҳар куҷое ки қарор доред кор мекунед, бояд патенти шумо аз ҳамон шаҳр гирифта шуда бошад. Иномов нависонда: салому алайкум ака, аэропорти Тоҷикистон барои аблава вам наметам, раҳмат барои атфед. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ тамом шудагие бародар. қариб ки даҳрӯза видеоҳомон мо ҳамин чиза гуфтастем. Хатабов нависонда: салому алайкум акаи Солмон, зиндаву саломат бошӣ, барои ҷавоби додагитон миннатдорам шери Аллоҳ. Худованд нигаҳбонтон бошад, шуморам саломат бошед бародар. Як нафари дигар нависондае ки салому алайкум, дар бораи аблава видео накардем, амира мефаҳмонем бародар, дар ҳаррӯза видеоҳомон қариб мо гуфтастем. Ҷанҷолиев нависонда: салом ака, дар бораи расамошкаи телефон гап мезадем. iPhone 13 Pro чанд сомон мешавад ва тарзи ҳисоб карданашам мефаҳмонем. Як мисол мебиёрам ба шумо. ҳозир iPhone 17 ҳастад бигем. ана ҳамин iPhone 17 таги 5000 сомон аст. ҳамун нархномае ки ҳастаи телефон ҳамура 20% ҳисоб мекунад, тарзи ҳисоб куниш. ва бигем ки пули расамошкаш мебурад. ва 13 арзонтар аст, фикр мекунам мумкин 1000 сум боша ё 1500 ҳамин хел бошада мумкин. Шоева нависонда: салом акаи Солмон, ман як фарзанд дорам, ҳамира ба хизмат мебаранд ё ки не, яъне ки як бача бошад. нафарҳое ки як фарзанд ҳастанд, дар оила як писар ҳастанд, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд. зинда ва сарбаланд бошед. барномаи имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. саволотон боша бинависед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com